خب البته اومدگی میبینیم تو اومدن فروخ حسنов چهرهش نقطه کشور مشاور رو گرم میکنیم. Spend all of the love I've saved. We were always a losing game. Assalamu alaikum. Cheshmakov. Салом. Thank you. فروخ شما چخیر؟ سوز؟ سلامتون خوب؟ تشکر زیاد. مگوری عزیز. مرحمت فروخ از این طرف شما. тамошо бинёни азиз, ин шоу барномаи варзишии қавитан аст ки имрӯз меҳмони навбатии барномаи варзишии қавитан албатта аз телевизиони варзиш дар толори варзишии барҳаво профит Фарух Ҳасанов, ҷавони соҳиби истеъдод, ҷавони болайоқат, фарде ки дар марҳилаи панҷуми лоиҳаи нука се вместе лоиҳаи албатта байналмилалӣ дар Федератсияи Русия ки баргузор гардид, ғолиби ин лоиҳа гардид, бо овози бисёр самимӣ, садои бисёр хушовозаш тавонист дили ҳазорҳо миллионҳо нафарро яъне тасхир намояд. Фарухҷон, хуш омадед. таклиф кардед телевизиони варзиш барномаи қавитан. ма рости мехостем ки барномаи шумо дар иштирок кунем. Сабаб ҳамин шуд. Ташаккури зиёд. Ташаккури зиёд барои таклиф. Эффектное появление. Эффектное появление. Молодец. Шумо бе ман шинос кунам. Бародари мо Собир Сайров. ташаккур. Шумо фикр мекунам аз намуди брейкданс монис каме ҳаракатҳо ҳаст, фикр мекунам аммо мисли шумо сабқат кардан намехоҳем. яке аз ҷавонони болайоқат, ҷавононе ки таланти бемаҳдуд дорад, бародари азизи мо имрӯз мо таклиф кардем барнома ки яъне ҳеҷ ка намедонист рангинтар. да рангинтар гузашт. ташаккури зиёд мегӯни азиз акун дар барномаи варзиши қавитан иҷо сабқати санҷиши устувор дибарин черои шоҳтаи ҷумҳурӣ аст албатта Фарух Ҳасанов бо Собирҷон меҳмони боз барномаи варзиши қавитан чун тамринҳо ҳаракатҳо гармшавӣ баданро дар пеш интизор рафт. мо сарусима намешавем, шурӯъ мекунем. оғоз мекунем зуд. албатта шабакаи моро тарк накунед, ҳамроҳи мо бошед бо телевизиони варзиш. овозхони ҷавон, соҳиби истеъдод ва ҳунарманди болайоқат, ғолиби мавсими панҷуми лоиҳаи байналмилалии «Ну все вместе» дар Русия Фарух Ҳасанов 20 июли соли 1998 таваллуд шуда мактаби байналмилалии шаҳри Душанберо хатм намудааст. сипас ба факултети муносибатҳои байналмилалии донишгоҳи славянии Русия ва Тоҷикистон дохил шуда онро бо ихтисоси тарҷумони забонҳои хориҷӣ хатм намудааст. Фарух мегӯяд ки сурудхонӣ аз хурдсолӣ барояш шуғли дӯстдошта буд. Фарух нафаре аст ки бо истеъдоди баланд, ҳунару санъати замонавиаш на танҳо дили ҷавонон, балки тамоми сокинони Тоҷикистонро низ ба ваҷд овардаву барояш мухлисӣ кардаанд. ӯ ҷавонест ки бо ҳунару санъаташ Тоҷикистонро ба ҳамагон муаррифӣ намуда исбот намуд ки тоҷикон миллати соҳибмаърифату сарбаланд мебошанд. аълочии фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон, оиладор, соҳиби як писар бо номи Ясин. саломат бошед Фарухҷон. биёед акун мегузарем ба роҳраи варзишӣ, баданро гарм мекунем, албатта баъдан мегузарем ба тамринҳои барномаи варзиши қавитан. бошад Собирҷон, марҳамат. шумо дар велотренажер, мо бошад аввал шумо меҳмони барнома, қаҳрамони барномаи варзиши қавитан. албатта Собирҷон дар тренажери дучархаронӣ баданро гарм мекунад. Фарух, худоно чӣ хелис мекунед? албатта ки каме ҳаракат мекунем, суҳбат мекунем, баъдан камтар боз медавем бе суҳбат, пурра тезтар, баъд тамрини аввали барномаи варзиши қавитан шурӯъ мекунем. Фарухҷон, пеш аз оне ки ба толор шумо даъват шудед, чӣ фикрҳо ба сари шумо омад? варзиш, мусиқӣ? албатта ҳам варзиш ҳам мусиқира якҷоя кунему, кора пеш барем, барое ки ҳам мусиқӣ як шоҳри дӯстдоштаи ман дар ҳаёти шахсии ман ба ҳисоб меравад ва варзиш хеле ки ҳама медонем гарави саломатист ва ба ҳама як чизи муҳим аст.
برای همین بهت خوب میشد وقتی که ما هر دوشونه خوش میکردیم بله پیوست میکردیم. ташаккури зиёд. акнун шумо инҷо маълум аст ки шумо бе мусиқӣ худро тасаввур карда наметавонед. аммо имрӯз дар толори варзиши қавитан ягон аз идовар мешавам фаррух ҳасанов аст ва ҳамроҳи мо маҳорат малака ва ғайюриву матонату ҷасурати худро дар тамринҳои шоу барномаи варзиши қавитан чӣ кор мекунад нишон медиҳад ва ҳамроҳи бинед собирҷон онҷо ҳаракат дорад албатта. хуб фаррух шумо бо собирҷон дӯстии наздикед ва ё аз кӯдакӣ масалан шояд не аз кӯдакӣ не мо дӯсти беҳтараш мо ҳамкори хуб ҳастем. ҳам ҳамкорӣ аввал мо аз ҳамкорӣ оғоз кардем ва ҳамон ҳамкорӣ ба як дӯстии қавӣ яъне ранги барномаи шумо қавитан бале бисёр як авҷи хуб гирифт чунки бародари мо чӣ хеле ки гуфтем бо тарзи профессионалӣ кори худашон иҷро мекунанд ва дар соҳаи ман ки ҳамавақт дар саҳна ҳастам ин хел хореографияи хуб ин хел рақсҳои нағз зебо барои ман бисёр даркор аст ва ҳамин хел мо як-ду бор кор кардем намедонам як кам хел бародар шудем ҷураш дамондем. бисёр оли фаррух медонед ман вақте шумо ворид гаштед мо дар оинаи нилгун масалан шуморо бештар дидем. вақте ки шумо ғолиб омадед миллионҳо фардҳо аз кишвари азизамон тоҷикистон аст ва берун аз тоҷикистон тоҷикони ҷаҳон баъд шумо ғолиби ин озмуни нукафсев меси лоиҳаи марҳилаи панҷум гардед ин хушҳол будам самимӣ масалан пазируфтан ва шуморо дар ватани худ масалан бинед чӣ гуна қадрдонӣ албатта ки бо як чӣ мегӯянд шукӯҳу шаҳомати баланд ки шумо ба ватан баргаштед ва тоҷиконро боз нуфузи тоҷиконро дар атсаи бани баландтар бардоштед. яъне ман вақте ба толор омадед дидам ки қадди шумо аз ман баландтар. ман фикр мекардам ки қадди ман баландтар аст шумо лекин қадду қомати шумо баландтар қомати шумо рост дуруст. албатта ки сирри қадди баланд сирри қомати ростро ҳозир акнун барои мухлисон гуфтан мегузаред. чаро не рости гап ман қабул мекардам ки шумо аз ман баландтаре аммо шумо баландтар будед. бисёр хуб бисёр хуб. қомати рости шумо аз чӣ далолат медиҳад? шумо субҳ аз хоб мехӯзед чӣ кор мекунед? танҳо ба мусиқӣ машғул мешавед ва ё масалан рости гап медонен вақте ки дар давраҳои донишҷӯим донишгоҳи славянӣ тамом кардам ва хатм расондам дар давраҳои донишҷӯӣ ҳар саҳар барвақт мехестаму тухми хом барои овоз ҳатман буд тухми хом менӯшидам ва ба дарс мерафтам ҳама вақт ва ҳамин режими хубам ҳамин тухми хом бале истода буд дар бадан. якта ё 4-5 то не якта дута як вақт дута мехӯрдам ва аз ҳамин медонен хабар мекунем ки эффекти ҳамин тухм дар мешавад. бале баъд дуюмаш аз ҳама муҳимаш бугумам хато намекунам гена бале барое ки аз тарафи модариам ҳамаи ҳавориём ҳамаи хештабором қадбаланд бале акнун бидиед қайд кунед гиред нагӯясаштам аз ин сабаб қадам камтар баланд аммо аз сабабе ки метаболизми бақувват ки дар вуҷуди ман ҳаст бисёр мехӯрам 5 бор 4 бор дар як рӯз мехӯрам боз зур бисёр мехӯрам аммо барои ман килограмм гирифтан камтарак мушкилӣ мекашад. лекин килограммам ки насият ба ман энергия бисёр мед. ҷон ато кардӣ маро ҷон ато кардию худро костӣ рӯзу шабҳо дар сари гаҳвораи ман модари бечораи ман. ягони азиз аҳсан ба анамун фарде ки фаррух ҳасановро ба дунё овард модаре ки фаррухро ба дунё овард мо сипос мегӯем ба модари азизи фаррух ки имрӯз бисёр як ҷавони бо тамкин бо лаёқат соҳиби истеъдод пеш аз ҳама ки имрӯз тоҷикистони азизро шаъну шарафи миллатро парчами ватанро баланд мебарорад мо ифтихор дорем ва аз модари хеш як-ду калима бигӯед ки чун модарони тамоми фарди тоҷикистон хушҳол бигарданд. саломат бошед. раҳмат ки ин хел суханҳои зебо гуфтед. барои ман модарам як чӣ бугум як шахсе ҳастанд ки фариштаи дар замин ва бовар кунед агар ман ҳар чизе ки ба даст меорам дар ҳаёт ҳар коре ки ман мекунам аввалаш ки барои ватан барои пешравии миллатамон ва баъданаш ки ҳамашонро ба хотири модарам мекунам ки амин то чанде ки ҳамроҳи мо ҳастанд чанд умри дигашон хатимо мондагианд
ҳама вақт ба хурсандию ба хандаву ба ҳамин як кайфияти ҳаёт гузарад. модар модар буду набудам модар, меҳри ту ҳамеша дар вуҷудам модар, дар домани поки ту намози дили ман, дар домани хоки ту суҷудам модар, дар боғи биҳишт бӯи модар бошад, маҳтоби биҳишт рӯи модар бошад, дар роҳи ҷаҳон ташнаи зори дидор, ду чашми тарам ба сӯи модар бошад. саломат бошед модарои азиз. забони хориҷӣ, забони англисӣ вақте суруд замзама мекунад Фаррух боз зеботар аст, лекин боз забони модарӣ бинед чӣ гуна ширин аст, чӣ гуна гуворо аст. забони модарӣ аст. акнун тамошобинон азиз, мегузорем ба аввалин тамрини шоу барномаи Ваши Капитан. ёдовар мешавем ки ҳамроҳи мо ҳунарманди боистеъдод, ҷавони болои қад, овозхони хушсаду ҳамроҳи Собирҷон дар шоу барномаи Ваши Капитан. шабакаи моро тарк накунед, ҳамроҳи мо бо телевизиони варзиш бошед. мо дар толори варзиши рақсӣ профит қарор дорем. инҷо ногуфта намонад ки Собирҷон мураббӣ, яъне устоди варзиш аст аз намуди варзиши брейкданс. албатта ногуфта намонад ки имсол дар кишвари Фаронса, шаҳри Париж, бозиҳои олимпӣ баргузор мегардад ва фикр мекунам ки аз кишвари мо низ шояд рохат гирифта бошанд, шояд на, аммо ин навъи варзиш дар дунёи тошин бисёр рушд кардааст. албатта ман аз 9 сол зиёдам дар новая эра кор мекунам. чорабиниҳои давлатида иштирок мекунем, ёд метиҳем дига касона. аз кӯдакон сар карда то калонсолоям мо дарс медиҳем. рақс ҳам яъне аз як варзишҳои қинд аст дар ин соя ҳам дар кор. бале дисциплина ҳамин чизову сабр талаб мекунад. барои ҳамин маълум аст ки шумо мисли сабр ҳастед, бисёр ором, вазмин. номаш Собир. номи худам сабр. хоб биё бигзор ягони азиз, мо зуд шурӯъ мекунем аллакай. Собир сабр. Фаррух Ҳасанов меҳмони қаҳрамони барномаи мо бо ҳамроҳи Собирҷон. Собирҷон, шумо чӣ пешниҳод мекунед? фикр мекунед ки ман медонед ман як-чор навъи варзиш дорам, масалан қаҳрамони барнома Фаррухҷон пешниҳод карданиам, аммо шумо низ ҳамроҳи мо ҳастед. биёед якум тамрини мо шумо кӯшиш мекунед якҷо аз намуди варзиши брейкданс сабқат кунед. чӣ фикр доред? асос хип-хоп. бале хип-хоп бошад. I'm hurting, baby. I'm rocking down. I need your loving, I need it now. Yeah, when I'm without you, I'm something weak. You got it begging, I'm on my knees, baby. I don't wanna be needing your love. I just wanna be deep in your love, and it's killing me when you're away. Oh, baby, 'cause I really don't care where you are. I just wanna be there where you are. I gotta get one little taste of sugar and just please, won't you come and put it down on me? I'm right here, 'cause I need love, a little sympathy. дар ҳақиқат рақс ҳам варзиш аст, як умире аст ки бадан солим мегардад. қомат бинед рост мешавад, мисли Фаррух Ҳасанов, мисли Собирҷон. биёед ба хотири мухлисон, худмусо телевизиони варзиш, ба хотири тамоми мухлисони албатта кишвари замон як мартаба шумо шоуи зебои худатон ҳамин рақси варзишро пешкаш гардонед. амо ҳамроҳи албатта Фаррух Ҳасанов, яъне мо баҳо метиҳем. бале рақам мебардорем. бале мо рақам мебардорем. I'm hurting, baby. I'm rocking down. I need your loving, I need it now. Yeah, when I'm without you, I'm something weak. You got it begging, I'm on my knees, baby. I don't wanna be needing your love. I just wanna be deep in your love, and it's killing me when
please, won't you come and put it down on me? خب احсан собирҷон инҷо тамрин дорад мураббӣ аст албатта дарс мегӯяд ва оғози дарсаш шурӯъ шудааст аллакай ва ҳамроҳи Фарух Ҳасанов мо мегузорем ба тамрини барнома бошем. Қавитан. Фарух Ҳасан интизор аст ки Фарух чӣ гуна ҳаракат мекунад, мепарад, меҷаҳад. Якум ҳаракати мо бо анами бандпарако мешавад, дуюман ҳамин таҷҳизоте ки мо гузоштаем зуд ҳаракат мекунем, баъдан мехезем бо суол ҷавоб ҳамроҳи Фарух Ҳасан. Фарух омода ҳастед? бале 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 ба фикрам дар даврони хурдсолӣ чанд ту масалан парида будед агар махфӣ набошад? 600,000 2000 агар оз ҳаму кора мекунем, агар натонум ғалт кунем ҳечи гап нест. Табиат ман намекунам, шура интизор мешавад. Кӯдаки вақти хурдсол будем хеле мекардем. ин амалро танҳо варзишгонони касбӣ риштаи бокс метавонанд. Якум каси сух ҷарима мешавад. сух мо нагуфтем ҷарима чӣ мешавад. Ҷарима чӣ мешавад? Ҷарима 20 та аджуман мешавад. Ҷарима 20 та аджуман. Чикор кунем акнун? Бо мушт. мураббӣ мешавад. Хоб аввали мо мураббӣ бо мураббӣ бошад. Меравед? Шумо ҳисоб мекунед? Рафтем. 0 1 2 3 4 5 чанд шуд? 5 6 Тамошобини азиз, кӯмак кунед. 8 9 10 11 12 13 4 14 15 Фарух чанд шуд? 15 шуд. 15 не мафҳум 15 мафҳум 15 16 20 тамом. саломат боши ака. ягони азиз, ман фикр кардам ки санҷиши устувори бадани чеҳрои нуқта танҳо аз ҷониби Абдураббӣ аст. новаст аз оне ки ҳунарманд аст, овозхони хушсадо аст. ин ҳушёр будааст Фарух. зирак, бачаи зирак. чӣ гап не бой доден ака. Агар мебириден чизе мегуфтем мо ҳамун кора мекардем. Бой доден барои ҳамин это был приказ. бигзор супорӣ бошад, лекин шумо озода мешавед. тамрини моро дар пеши дизор аст. ман медонам ки дар санъати мусиқӣ чӣ гуна ки ман нафас кашидам, он ҷо низ масалан ҳаракатҳое аст ки барои яке нафас рост шудан. шумо масалан ками равшанӣ меандохтед доидва. медонен дар ҳамин организми мо диафрагма вуҷуд дорад ва мо ду намуд роҳи нафаскашӣ дорем дар саҳна. якум намудаш ба бинӣ нафас мекашем. дуюм намудаш як намуд нафас мешавем ки шикам дам мешавад. ин диафрагма кати нафас кашидана чӣ дорад? ин нафаскаши диафрагма барои чӣ хуб аст барои сарояндаҳо? чунки дар саҳна мо метавонем агар як нафаси ба воситаи диафрагма бигирем, метавонем ки чанд мисра суруда бенафас, яъне нафас нагирифта дига чанд мисра суруда мо ба қувват сароем. хеле хуб аст. бисёр олӣ. масалан ман вақте дар оинаи нигоҳи шуморо тамошо кардем, масалан ман тамоми мардум, шумо вақте дар саҳна мебароед, баъзе ҳаракатҳои ғайриоддӣ доред. масалан он ҳаракатҳои махсуси шумо аст ё ин ки масалан худ ба худ ҳамин эҷод мешавад? вай ба фикри ман як моменти эйфория ҷорӣ мешавад дар вуҷуди ман ки вақте ки ҳамин хел ҳаст наметавонам худам контрол карда наметавонам. вақте ки саҳна мебарам тамоман дигар инсон пайдо мешавад.
اینا میخیر амехе بله صحنه میبرم الکی من فکر میکنم که در صحنه ارتیست باید براید در صحنه باید فاروق حسنов تو فاروق حسنов نباید باید ارتیست باید برای همین کوشش میکنیم که ما برای ما فقط برآمد کردن و یک سرود رو اجرا کردن این یعنی کاری آخرانی ما نیست ما با یک فکری صحنه میبریم که هنرمند ارتیست باید بعدی یک کاری کند که بعدی برآمدش باید فکر کنن چند قای دیگر با افسردت کنن یعنی با دربارش با گپ زنن حرف زنن آسان نیست ما همین است фарух ба хотири ҳамон артист як мартаба баҳри мухлисон ҳамон суруди ҷаззобе ки дар финал даври ниҳоии шумо замзама намудед چرا نه چرا نه бисёр олӣ мешавад یعنی همون جای پریپفش که جای همه خوبش است و خطا نمیکنیم اگر بگم از همه جای قیندش است که این سرود یکی از تکنیک‌های بله تکنیک‌های قین در اینجا استفاده میشن یعنی به معنای فالست فالست چی است فالست همون تمبری آوازی است که از مزگ سویز میرود یعنی با مزگ اول سویز میتی بعد میخونی و کم ترک از همین نوتایی که ما میخونیم از او فرق میکنه از ما میگم تون شما میفهمید دپوستیم شوکا این تمبری خودم شوکا yes please اگر حوز ما با فالست کنم شوکا yes please won't you come and put it down on me Sugar and yes please, won't you come and put it down on me? I'm right here, 'cause I need little love and little sympathy. ман фикр чӣ кор кунам سویست میتید سویست میتید کم ترک تکنیک خوب است اگر هر یک هنرمند اگر هم تکنیک را در خودش پیدا کند آموزد با فکرم که از سرودای حاضر زمان یعنی این با طلبات جهانی جوابگو است I'm hurting baby I'm broken down I need your loving I need you now yeah when I'm without you I'm something weak. You are the begging, I'm on my knees, baby. I don't wanna be needing your love. I just wanna be deep in your love, and it's killing me when you're away. Oh, baby, 'cause I really don't care where you are. I just wanna be there where you are. One little taste, sugar, and yes, please, won't you come and put it down on me? I'm right here, 'cause I need little love and little sympathy. Yeah, you show me good loving, make it alright. Need a little sweetness in my life. It's sugar, and yes, please, won't you come and put it down on me? қавитанона тамошобинони азиз оли дуюм ҳаракатро фарух иҷро мекунем то фикр накун ки ман таслим шудам من فکر نمیکنم ما کاری میکنیم که تسلیم شوید ҳамон ҳаракат бале ман бебанд бо шумо меравем бале ҳаракат бале як ду ва бо болои як ду албатта як ду як ду як ду як ду як ду бисёр оли фарух албатта шумо гумон накунед ки фарух танҳо сароянда аст меравем ина як тараф мегузорем фарух хуб поҳоро намин гуна места дар хурди мо поҳоро намин гуна мегузоштем меравем ман ба шумо бо пресс албатта зуду бале ҳаракат мекунем фарух як меравем ду се албатта чор бисёр оли панҷ бисёр хуб ин пресси классикӣ аст хуб бисёр оли фарух мегардем ин тараф фарух дастҳоро мегузорем албатта поҳро мебардорем хуб як 10 маротиба ҳаракат як ду се чор панҷ шаш ҳафт ҳашт нӯҳ 10 шумо кадом хӯрокро дӯст медоред масалан субҳ кадомашро мехӯред
дар нисфирӯзӣ чӣ мехӯред? дорш бегоҳ чӣ мехӯред? میدونین خیلی که قید کردم که متابولیسم کم ترک بقوت است از همین سبب برای من فرقیت ندارد یعنی چی اوقات چی خوراک برای من میبرن خودتون خوراک هم بوی آماده خوب کرده میکنم. میتوانید؟ خودتون خوراک آماده. در مسکو سال 2016 استودنت بودم باور کنین یک چیزای تیار میکردم که همین چیزی از خالدینیک میافتم همون را میگرفتم افخور میکردم با اوکراشات چون میکردم صورت میگرفتم و چم دروی میکردم و چم صورت خیلی روی نه نه давай донишҷӯӣ фарух шух буд аз меҳмони азиз дар як вай шумо дидам шабакаи иҷтимоии шумо ки дирӯз шумо албатта ду бошгоҳи бузурги ҷаҳонии реал мадрид ва барселона эл классико шумо ба кадом ин дастаҳо мухлисӣ мекунед? البته нагирифти барселона нет البته реал ریال мадрид مادرید криштиано роналдо афсӯс не من میدونستم که برادر عزیز ما ریال مادرید мухлисӣ мекунад مخلصی میکنه این سبب روزی شدم که در برنامهشون اشتراک کنم. бисёр оле бисёр оле шумо худ футболро дӯст медоред خود بله بله البته که دوست میدارم اما میخواستم باز خوبتر و بهترتر بازی کنم اما کوشش میکنیم که همراه برادرات هفته 2 روز 3 روز جمع شیم و بازی کنیم و шумо یک ҳуҷумгар هفته ҳастед спорт کنیم. дифоъгар ҳастед масалан дар кадом минтақаи ҳамон майдон бозӣ мекунед? از ё дар طرف ҳузамон? هجومگری دست چپ шумо гол мезанед суръати баланд доред фикр یعنی فقط دوی بقوت دارم аз даҳони худаш тир мехӯрад фиреб بله بله мекунад ҳозир мо мехезем аз ямон از اگر یک بای بتی با دیدم سطح не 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 Виктор агар ман мағлуб шавам ҳеҷ гап нест ин варзиш аст масалан не не ҳозир мо биёед ман гилифмои варзишро як тараф мегузорам яъне камтар монеа мегузорам суръати якдигарро месанем лекин ман фикр мекунам шояд Фарух Ҳасанов надавам аз лиҳози чун ман варзишгари соҳаи масалан морибоҳои тан ба тан ҳастам ин дафъа сабқати ҷиддӣ аст аммо ман кӯшиш мекунам ки амри Фарух ҳаракат кунам 1 2 3 Фарух! Худотона чӣ хелис мекунед, Фарух? Хай. Боле. من اگه 5 بار دیگه هم بدم قوت میرسم شد رنگی که فاروق شما چند سال هستی؟ 25 25 بله 25 سال خیلی تر بود هستی بیشتر خودتون چی کلیش میکنید؟ بهترین سلامت باشه آفرین بریم پیش از همین برنامه تمام شدن من یک چیزی به شما بگم دوست عزیز رحمت که تکلیف کردی یکمش بعدیمش که یک نسترین خوب طولی همین روز تا آخرش به من هدیه کردی اکو من سپورتسمن نیستم من آدم صحنه مجبور کردی که من کارهایی که شما میکنین همون کارها رو بکنم اگر امکانیتش باشه اگر همتون راضی باشین برادر یک بار خواهش کنیم که یک بار رنگ ارتیستا صحنه برآمده سرود خوند کو بینیم هنرمند سپورت خچه چسبان من نمیدونم که شما بها میتین اودش برآمد میونه باز برادر عزیزم میبینیم که ارتیست بودن چه خیلی ده یک موضوع مجبور کردی آزی نگاه که آزی ما آزی صحنه را خیلی پرستاید میکنیم من سرگی لازاریف اینجا میستم گویا همون 100 نفره شما فاروق حسنов شما صحنه میبروین من بیاد چونکه نام شما الکای ارجاش بلند است فکر میکنم برای فاروق حسنов شدن نه خیلی گپا نگین هیچی گپ نداره برآمدن گیرین یک تا سرود هم خیلی کاری کوشش کنین که ما میکنم کار بجخم ایجام بخزیم شما با زبان انگلیسی من نمیدونم فرق نداره با زبان تاجیکی هم بخونین میشه بله این هم کنوبکای من بیا نازنین هنوزم عاشقم ببین عاشقم بودی نبودی با من این چونین
рафти беканор ту буди нозанин баҳор мунтазиратам ту маро карда интизор биё санам биё ошиқат манам биё ҳарчӣ ки мехоҳӣ бароят ҳадя мекунам биё санам биё майли баҳод мондем майли майли хуб ман аҳсан аҳсан рости кубиге чиқа бида қимда якан мушкил аст дар ҳақиқат Фарух мушкил аст ман медонед ҳадафи барномаи варзиши қавитан аз чи аст пеш аз ҳама тарғиби тарбияти солим миёни наврасон Фарух шумо имрӯз ин ҷо омадед дар толори варзишӣ як ҳаракати шумо шояд як наврасро як кӯдакро ба роҳи солимӣ ба роҳи варзишӣ талқин кунад даъват кунад кӯшиш ғайратҳои беандоза мекунем ки боз дар солҳои оянда дар хел барномаҳои байналмилалӣ боз кӯшиш ғайрат карда боз ватани азизамонро парчамашро ба боло баровардан гирем мо кӯшиш мекунем ки ҷавононе ки ҳамсолҳои мо ҳастанд ё аз мо хурдсол ё аз мо калонсол илтимос чашмотонро боз кунед бинед ки ватанамон ҳар рӯз обод шуда истодааст ва ин қадар пешравӣ ин қадар чихе гум дастовардҳо ин қадар технология ҳама чиз барои мо муҳайё аст аз мо фақат ҳаракат тамом боқия он кор нест Фарух дар охир барои нафаре ки мехоҳад муваффақ бигардад бояд заҳмат бикашад талош бибардад ё ҳаракат накунад боварӣ ба худ кунад тамом мо соҳиби ватан ҳастем соҳиби забон ҳастем соҳиби маърифат ҳастем ва фахр кунем ки мо тоҷик ҳастем барои ҳамин куҷое набошед ҳаматон сарбаланд бошед фикри худатон фикри оянда фикри ватану миллат кунед ташаккури зиёд ба ҳаматон ташаккури зиёд ба телевизиони варзиш шоу барномаи варзиши қавитан бо телевизиони варзиш ва бо албатта Фарух Ҳасанов саломат бошед